66 пагони метр шидаги. Анаи калидор 2.30-6.40 мондаги. 1 метри амира 35 сомон усто рехтаги. 7768 сомонда ҳами фундамент буд шидаги. дар бораи ҳами як видеои беҳтарин мешавад. Шо фундаментша 1 метр рехтаги баландиша. подписчикои канали Чӣ гуфтӣ ва ҳамаи тамошобинон, бо хоҳиши баъзе бародарон мо хостем ин видеоро сиёмка кунем, дар борааш ба шумо гап занем. видео дар мавзӯи як проекти хона мешавад. Бародарон, видеоро бо диққат то охира тамошо кунед, ҳатман ба шумо махкул мешавад. Дар як проекти як фундамент, як проекти хона, ҳамаро дар бораи расходуш, дар бораи ҳаму чанд сум расход шудаги, дар бораи проектш ҳамаша гап мезанем. хай видеоро то охира тамошо кунед бародарон, ҳатман ба шумо махкул мешавад. рафтем. чӣ хейр аст бародарон, ин ҳами проекти як хонаи чорҳуҷрагай. навози мо дар борааш гап мезанем, нишон метем, бо дар коғаз ҳамаша проектша кашидагем, расходоша ай 0 то ҳами фундамент будшавиша ҳамаша гап задагем, бо нишон метем. Бо диққат видеоро тамошо кунед. ин ҳами фундамент бародарон, обши 14-8 паҳмиш 8 дарозиш 14, 66 пагони метр шидагай, хонаи чорҳуҷрагай. фундаментша 40-80 рехтагай. ин инҷа як меҳмонхона мешавад, як меҳмонхонаи дуроз. хай бо размероша ҳамаша бо дар коғаз нишон метем. ана инҷа калидор мешавад, як калидори калон мешавад. ин ҳамаи калидоруш, анаи ду хона, ҳами як калидор ду хона ҷои медаромадагиай. анаи тарафда бо як меҳмонхонаи дига мешавад, хонаи калон. чорҳуҷрагай бародарон, фундаментш конкрет нарехтагиай. оз мо дар бораи расходш гап мезанем, чанд қами дар расход шидагиай. чӣ хел дидесе, на проектам проекти хубай, чорхонагай, перегородкош хай камтарай, баняву кухни надорад, неки созай, проекти хубай. бо диққат тамошо кунед. баланди фундамент 80 рехтагиай. 1 метри амира 35 сомон усто рехтагиан. ҳозир бо чанд сум шидагиай усто пули, чанд қад семен рафтагиай, чанд қад шебен, чанд қад қум рафтагиай, ҳамаша гап мезанем бародарон. чанд қад арматур рафтагиай, ҳамаша гап мезанем дар бораи ин проект. насиб боша бародарон, хай деворшам сар кардам, ба чӣ мешавад ҳамира мо сиёмка мекунем, то будшавиша бо ҳамаша гап мезанем. деворш ба ғишти лоӣ меша, ғишти пухта меша, деволи бобоӣ меша, лоӣ меша, ҳамаша гап мезанем. нахе бародарон, ина бо як ҳамин проектам монанд як проекти дигай ҳозир мо мерем мебинем. ва ҳамин проекта просто калидоруш фарқ мекунад. ин ҳамин ҳам проектаи бародарон. шо фундаментша 1 метр рехтагиай баландиша, паҳмиш 40. иша устоҳо 40 сомонӣ рехтагиан. проектча 1 метр, 1 пагони метрша 40 сомонӣ рехтагиан. анаи калидоруш фарқ мекунад. анаи ду хонае ки байндай ҳамёра отдельно як калидорӣ кардагиан. як калидор як хона медроӣ. ҳав проекте ки мо нишон додем, дар борааш ҳозир гап мезанем. ура як калидор ду хона медроӣ. ям ҳамун проекта, просто калидоруш фарқ дорад. бо
диққат тамошо кунед. бародаро, агар ҳамин хел проектҳо ба шумо маъқул боша, бо номерои имо, ватсап дар описани ҳамин видео мешавад. нависед ин проектҳоро мо шумо мепартоем қити расходош. насиб боша бародаро, видеои оянда дар бораи анаи проекти нами хона мешавад. як хонаи ба ғишт пухта бардоштестиян. дар бораи ҳамин як видеои беҳтарин мешавад. видеоро канали моро дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, дар видео бохабар бошед. анаи проекте ки дидесед ҳозӣ як хонаи калонай, дар бораш бо гап мезанем. чӣ десед бародаро, ин ҳамаи проекте ки мо ҳозир видеоша сёмка кардем, нишон додем. проект 8:14 бародаро, 4 ҳуҷрага хона, як калидор дора. ана чӣ хутон дидесед, наи дутарафа меҳмонхонаи хонаи калон, анаи дута хонаи майда, як калидори дурозай. анаи хонаҳо баруш 3 метрай, дурозиш 7.20, ҳардуш ягай. нишан 3 метр, дурозиш 7.20. ана ин хона ки дута байндай, ана барошон 3 ҳай, дурозишон 4.5. анаи калидор 2.30 дар 6.40 мондаги. ана ҳозир мо расходш ҳамаша гап мезанем бародаро. ҳамин фундамин чанд сум да тайёр шидагиай, дар 66 пагони метрай, обши ҳамин 66 пагони метрай бародаро. ина расходуш проекти хонаи 4 ҳуҷрага, расходи фундамент. симент 86 халта рафтагиай, сименти 500 қати рехтагиан, як халташ 43 сомонай дар Тоҷикистон. 86 халта рафтагиай, 43 сомонӣ, 3698 сомон. ана арматур барои армировать кардан бародаро дар дуниямо фундамент 44 дона рафтагиай, 15 суми 660 сомон. шебен бародаро 2 камаз рафтагиай, 400 сомонӣ, 800 сомон. ана бародаро дар комментариҳо менависанд ки чӣ ба шебен қум шумо да арзонай. бародаро мо да наздикай ҳамин шебен қум, мо дар наздики кӯҳем, мо да наздикай, барои ҳамун сабаб мо да арзонай. шебен 2 камаз 400 суми 800 сомон, қум 2 камаз рафтагиай 120 сомонӣ, 240 сомон. сим 3 кило барои мо армировать кардан гуфтаем бародаро, 4 килограмм рафтагиай 15 суми 60 сомон. ана устопули бародаро, як пагони метр 35 суми рехтагиай намира, 80 дар 40 баландиш 80, паҳмиш 40 рехтагиан, 66 пагони метр, 1 метрш 35 сомони, 2310 сомон шидагиай. обши расход бародаро дар ҳамин фундамени 14:8 хонаи 4 ҳуҷрага 7768 сомонда ҳамин фундамин буд шидагиай. айнол то ҳамин буд шидани ҳамин фундамена. фундамент 66 пагони метр, 80 дар 40 рехтагиан, 35 сомони устуҳо рехтагиан. ана бародаро проекте ки мо дар навор шумо дидед. агар ҳамин проект ба шумо маъқул бошад, номерои имо ватсапа дар описани ҳамин видео мемонем. нависед бародаро, ҳатман шумо да равон мекунем, ҳамаи расходоша равон мекунем. насиб боша оянда проектҳои хуб мешавад бародаро. видеои моро дастгирӣ кунед. агар видеои мо ба шумо маъқул боша, ҳатман лайк дар комментария нависед бародаро. чӣ проекте дар кора мо ба шумо ҳатман сёмка мекунем, гап мезанем. видеои оянда бародаро дар бораи проекти беҳтарин мешавад. дар навор дидед чӣ хеле буд, ҳамаша мо ба шумо бо тайёр мекунем, гап мезанем. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. ай видеои мо бохабар бошед, подписатсия кунед, лайк монед. хай
то видеои оянда дар паноҳи худо.